шунавандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии имрӯз аст. дар аввал бо сатри хабарҳо ошно гардед. қалабандӣ идома дорад. Эмомалӣ Раҳмон 6 вакили маҷлиси миллиро таъин кард. Кӯмакхоҳиҳои Тоҷикистон барои наҷоти тоҷикони муқимии Яман. Сару либоси занон ба мушкилии рақами 1 табдил ёфтааст. аз президент то вазиру шаҳрдор ба баҳси ҳиҷоб пайвастанд. шубҳае ҳам набуд ки Исллом Каримов бори 4 президенти Ӯзбекистон шуд. раис ҷумҳури Тоҷикистон 6 узви маҷлиси миллиро таъин намуд. ин навбат дар байни вакилони тоза интихоб шуда дар баробари ашхоси шинохта нафароне ҳастанд ки қаблан ному насаби онҳо дар сархати расонаҳо боре ҳам дида нашуда буд. аз ҷумла Абдурасул Насимов, раиси ҷамоати деҳоти Фрунзаи ноҳияи Ҷалолиддин Румӣ ва Саодат Аминҷонова, муовини сартабиб оид ба корҳои муолиҷавии беморхонаи клиникии шаҳри Хуҷанд, то ин замон аслан таҷрибаи кор дар чунин мақомро надоштанд. ҳамзамон ба симати вакили маҷлиси миллӣ Фарҳод Раҳимӣ, президенти Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, Хайрулло Сафарзода, директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун, Меҳринисо Бобобекова, раиси бунёди байналмилалии хӯбони Порсигӯ ва Марзабай Ҷошбаев, раиси ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин шуданд. беш аз 800 тоҷикистониён ҳамоно дар зери бомбаборони ҳавопаймоҳои Арабистони Саудӣ дар Яман боқӣ мемонад. сафорати Тоҷикистон дар Русия имрӯз аз тоҷикистони муқимии ин кишвар муроҷиат кардааст ки дар бораи ашхос ва макони будубоши тоҷикони муқимии Яман иттилоъ дошта бошанд, ба ин ниҳод кӯмак намоянд. намояндагони ниҳод мегӯянд ҳарчанд ҷониби Русия барои берун овардани тоҷикон аз қаламрави ҷумҳурии Яман ибрози омодагӣ кардааст, вале барои муайян кардани шахсият ва макони будубошашон ба кӯмаки пайвандони онҳо ниёз доранд. Муҳаммад Эгамзод, сухангӯи сафорати Тоҷикистон дар Москав, имрӯз хабар додааст ки дар паи дастури раиси ҷумҳурии кишвар Эмомалӣ Раҳмон гурӯҳи корие бо раҳбарии Ашраф Гулов, консули Тоҷикистон дар Москав таъсис ёфта, гуфтушунид бо масъулини вазорати умури хориҷи Русия барои интиқоли серияи тоҷикони муқимии Яман ба макони бехавф идома дорад. хотиррасон мекунем ки ҳафтаи гузашта Эмомалӣ Раҳмон тамоми намояндагиҳои дипломатии консулии кишвар дар давлатҳои арабӣ вазифадор шуданд барои берун овардани тоҷикон аз Яман аз тамоми имкониятҳои худ истифода кунанд. сардори Кумитаи Олимпии Тоҷикистон аз раиси ҷумҳури Тоҷикистон хоҳиш карда ки барои ёфтани сармоягузор ба кумита кӯмак намояд. дар душанбе нишасти 14-уми ассамблеяи генералии Кумитаи Олимпии миллии Тоҷикистон вобаста ба ҷанббасти соли 2014 ва нақшаҳои минбаъдаи кумита баррасӣ шуд. масъалаи аввалин дараҷа дар ин нишаст омодагии варзишгарон ба бозиҳои олимпики соли 2016 дар Рио-де-Жанейрои Бразилия мегузарад дида баромада шуд. гирифтани идрорпулӣ ва ниёз ба сарпараст доштани Кумитаи Олимпиро намояндаи ин ташкилот чунин шаҳр дод. 15 нафар варзишгароне ҳастанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои гирифтани стипендияҳои олимпӣ онҳо аз Кумитаи Олимпии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мувофиқа бо Кумитаи байналмилалии олимпӣ сазовор гаштанд. варзиши касбӣ дар тамоми дунё бе сарпараст намешавад ва дар тамоми дунё барои пешрафти варзиши касбӣ сарпараст ҳаст ва дар тамоми кумитаҳои миллии олимпии кишварҳои дунё сарпарастон ҳастанд. Тоҷикистон ҳам барои пешрафти варзиш бояд сарпарастон бошанд. акнун ахбори минтақа ва Тоҷикистонро дар бахши хабар дар як сатр тамошо кунед. рӯзи интихобот дар Ӯзбекистон дар шаҳри Чуст таркиши газӣ ба амал омад ки дар натиҷа як кас кушта шуда 3 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. дар моҳи март 3-юмин таркиши газӣ дар ин кишвар ба қайд гирифта шудааст. вазирони умури хориҷаи Олмон ва Фаронса сафари худро ба Остона барои иштирок доштан дар конфронси сафоратие ки имрӯз бояд доир мегардид ба таъхир андохтанд. сабаби ин вобаста ба давомдор шудани гуфтушунид оиди барномаи ҳастаии эронӣ дар Швейтсария мебошад.
рӯзҳои 30 ва 31 март бахшида ба 70-умин солгарди рӯзи ғалаба дар шаҳри Душанбе эстафетаи хотира бо иштироки ҳайати ассамблеяи байни парлумонии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор мешавад. барномаро идома медиҳем. раиси шаҳри Хуҷанд Раҷабой Аҳмадзода аз мақомоти дахлдор хоҳиш намудааст, ки дар фурӯшгоҳҳо назорат баранд, то либосҳои истеҳсоли мунди эронӣ ва афғониро фурӯхта нашавад. шаҳрдор чунин суханонро дар маҷлиси баъди чорабиниҳои наврӯзӣ қайд кардааст, ки занҳое ки либосҳои аврупоиро пӯшидан намехоҳанд, мувофиқи моди тоҷикӣ либос ба бар намоянд. зафари мирзоиён, таърихшиноси шинохтаи тоҷик, зимни мусоҳиба қайд кард, ки зани тоҷик тӯли қарнҳо боре ҳам сатру ҳиҷоб напӯшидааст. ба назари ӯ бо пӯшидани либос динро муаррифӣ кардан мумкин нест. муҳим имон дар дил аст. либоси мардуми тоҷик дар замонаҳои пеш мисле ки имрӯз ҳиҷоб мепӯшанду сатр мепӯшанд ин тавр набуд. хусусан мардуми кӯҳнишин ки аслан тоҷикон аксаран кӯҳнишин буданд, яъне мардуми фалғар, масчоқ, кӯлоб, бадахшон, дарвоз, ино комилан мардум ҳиҷоб сатр надоштанд. мо ёд дорем ки занҳо тирасолҳо инагон ҳиҷоб намепӯшиданд, фақат сарашонда аз малмал дока доштанд, рӯмол, тамом дигар чизи дигаре надоштанд. дар нимҷазираи араб на танҳо арабҳо, балки яҳудиён низ ба истлоҳ чодар мепӯшиданд. имрӯз мод шудааст ки духтарҷавонҳо бештар сатр мепӯшанд ва бо нозу карашма худро нишон медиҳанд. бештарашон он қадар онҳо одамои диндор ҳам нестанд. либосҳои аврупоӣ мегӯем. либосҳои аврупоӣ ин асри 21 аст. асри техника аст, асри ҳаракат аст, асри савор шудан дар трамваю троллейбусу автобусу ҳаракат кардан ин тарафа он тараф аст. бинобар ин либосҳои аврупоӣ либосҳои барои зиндагӣ бисёр замонаро дидан дар кор, таҳдид меровардан дар кор. дин бояд дар дил бошад, бояд дар дил бошад. ина ба воситаи нишон додани ришу он ҳиҷоб, дар зери ҳиҷоб ҳарчи буданаш метавонад. гуфтанист ки як моҳ пеш зимни суханраниаш дар рӯзи занон раиси ҷумҳури Тоҷикистон аз сару либоси занону духтарон интиқоди шадид карда, ҳиҷоби исломиро ба фарҳанги миллии тоҷикон номувофиқ номид. паҳлӯҳои ҳуқуқи ин масъаларо имрӯз бо ҳуқуқшинос Файзи Нисо Воҳидова баррасӣ мекунем. салом хонум Воҳидова, сабаб чӣ бошад ки мақомоти тоҷик садди роҳи ҳиҷоби исломӣ шудаанд? воқеан баъди баромади президент ба муносибати иди модарон масъалаи актуалӣ гирифт, лекин ин масъалаҳо пештар ҳам буд. аз ҷониби мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ як маъракаи риштарошию бо омадҳо сару кор доштанд ва баъди баромади президент акнун навбат ба занҳо расид. пас дахолат кардан ба сару либоси шаҳрвандон магар ғайриқонунӣ нест? як мақол ҳаст ки ба ҷои салла калла мебаранд. мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ як маъракаҳоро фароғ монданд ки умуман ин берун аз ҳам сарқонун аст ва ҳам хилофи тамоми қонунҳои башарият аст. бинобар ҳамин имрӯз дахолат кардан ба сару либоси занҳо ин як далолат аз фарҳанги пасти баъзе мақомдорон мебошад. дар бобати тасмими манъи фурӯши ин гуна либосҳо чӣ гуфтание доред? имрӯз тасмими баъзе аз масъулин ҳатто ба он оварда расондааст ки ба баъзе соҳибкорон зарари моддӣ расонда мешавад. аммо имрӯз мақомотҳои маҳаллӣ ҳуқуқи онҳоро поймол намуда дар фикри он нестанд ки ин соҳибкорон бо маблағҳои қарзӣ кор мекунанд, бо маблағҳои бонкӣ кор мекунанд. ин ба он оварда мерасонад ки вазъияти иҷтимоии онҳо касод мешавад, қарздор мешаванд. амале мебошад ки умуман бо қонун пешбинӣ нагардидааст, танзим нашудааст ва куллан ҳам ҳуқуқи занҳоро ва ҳам ҳуқуқи соҳибкоронро маҳдуд менамояд. ташаккур барои суҳбат.
комиссиони маркази интихоботи ӯзбекистон интихоботи раиси ҷумҳурии ин кишварро баргузор шуда эълон кард. барои Исллом Каримов 17.2 миллион сокинони Ӯзбекистон рай додан ва бо гирифтани 90-135% овоз дар сари қудрат боқӣ мемонад. ба маълумоти ин ниҳод дар интихобот бештар аз 91% мардум ширкат карданд ки барои қонунӣ эълон кардани интихобот кофист. мақомоти интихоботи Ӯзбекистон гуфтанд то соати 10 маҳаллӣ 7 миллиону 600 ҳазор нафар ки дар маҷмӯъ 36% райдиҳандагонро ташкил медиҳанд дар интихобот ширкат карданд. бидуни шак баъди интихобот Исллом Каримов раиси ҷумҳурии феълии Ӯзбекистон барои даври чаҳоруми раиси ҷумҳур боқӣ монд. бахши ӯзбекии радиои озодӣ чунин менависад ки Исллом Каримов дар 12 солаи гузашта тамоми мухолифини давлатро аз байн бурд ва ҳоло муътақидони ҳукумат мегӯянд интихобот як саҳнасозӣ аст ва рақибони Исллом Каримов дар ин корзор одамони худи ӯ ҳастанд. дар Ӯзбекистон тақрибан 21 миллион нафар ҳаққи райдиҳӣ доранд. созмонҳои ғарбӣ аз ҷумла нозирони интихоботии созмони амният ва ҳамкории Аврупо гуфтанд то кунун ҳеҷ як интихоботҳои Ӯзбекистон шаффофу одилона сурат нагирифтааст. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён расид. худоёру мададгоратон бод.